اینا برادرو بقای علا 17,000 سومونی 17 تا شد یکا 17,000 سومونیش میگه بازارda 14,000 کم برادرو دودگیش نیست بقای کالون در بازار اویالی برادرو بقای علا کالون 17,000 دا 14,000 دودگیش نیست بقای برادرو на бародаро бақа нарша 10,000 сомонӣ мега ин бозор чанд карака 8,5 бозорда бародаро 8,500 шкан додагиш нест 10,000 сомониш мега ин бақара хутон бидем ина бародаро бақа ира чанд сум мегӯяд ка 11,000 сомониш мега ин бозор ягон нархш кард 9,100 9,200 бародаро бозор кайс асташ додагиш нест бақара бине бародаро бақаи фарбе барои боқида намешава 11,800 мега да 9,100 9,200 додагиш нест ина бародаро бақаи ала ира нархша чанд гуфти яка 15,000 сомониш мега ин бозор чандиш кард бозор чандиш кард бозорда бародаро 12,000 сомониш кардсан надодайс асташ 15,000 сомониш мега ина бақара хутон бинем бақаи алаи беҳтарин ина бародаро бақаи фарбе 13 гуфти яка 13,000 сомониш мега бақара хутон бинем ин бозор чандиш карака 12,5 бозорда 12,5 шкан додагиш нест 13,000 сомониш мега бақаи фарбе ина хутон бинем бародаро 13,000 сомонӣ да 12,5 додагиш нест ина бародаро бақаи калон 13,200 гуфтаисанаш дақиқа додагиш нест шумо чандиш мега яка 13,5 сомониш мега да 13,200 надодайс асташ бародаро бақара фарбиша бинед бақаи калон 13,5 мега да 13,200 надодагиша ина бародаро бақа ира чанд гуфти нархша 10,600 сомониш мега бародаро ин бозор чандиш кард 9,300 10,300 бозорда бародаро 10,300 шкан додагиш нест 10,600 мега да 10,300 надодагиш бақои калон ина бародаро бақа 11,000 сомониш мега бозор чанд карака бозорда 10,200 сомониш кан додагиш нест бародаро 11,000 сомониш мега бақаи фарбе 10,200 сомда додагиш нест 11,000 сомониш мега 11,000 ина бародаро бақаи бура 10,000 сом 10,000 шуфте 10,000 сомониш мега бозорда то 8,5 канаш додагиш нест одина